Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Ба номи ҷаҳондори ҷонофарин, ҳакими сухан дар забон офарин, сипосу ҳамди беҳад мар Худоро, ки сунъаш дар вуҷуд овард моро. Ҳар дам аз мо сад дуруду сад салом бар расулу олу асҳобаш тамом. Аллоҳумма салли ало Муҳаммад ва ала али Муҳаммад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарону падарону модарону хоҳарони бисёр гиромӣ, инак мо шумо дар рӯзҳои шашум ба ҳафтуми моҳи мубораки Рамазон қарор дорем. Якояки шуморо ба ин рӯзҳои хеле хеле муборак, даҳаи раҳмат, табрик ва таҳният мегӯям ва аз Худои меҳрубон дуоам ин аст, ки ин рӯзҳоеро, ки шумо рӯза медоред, ба даргоҳаш мақбул гардонаву ва дар ивази ин моҳи Рамазон, ки шумо бисёр хоҳишҳову таманниётҳои зиёде доред, чӣ дар дунё, чӣ дар охират, Аллоҳи меҳрубон аз шумо қабул бигардонад. Ва Аллоҳи меҳрубон дуомон ҳамин аст, ки Худованд то охири ин моҳ ҳар касе ки бедард ҳаст, Худованд ҳамчунон бедард нигаҳш дорад ва касоне ки дарманд ҳастанд, Худованд онҳоро шифои комил диҳад. Онҳое ки аз мову шумо буданд, гузашта рӯза доштанд, имсол зери хок ҳастанд, Худованд раҳмату мағфиратшон гардонад. Ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки бародарону хоҳароне ки аз мо дар муҳоҷират ҳастанд, дар ғурбат ҳастанд, Худованд сафарҳотона ба хайру муборак гардонад. Ва аз Худои меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд ин вабо, ин дарде ки тамоми олама дар як гирдобе, дар як саргардоние мубтало кардааст, Аллоҳи меҳрубон ин мушкилот аз болои ҷамии мардумут бардор ва Худои меҳрубон ба сӯи ту тавба мекунем, талаби мағфират мекунем ва аз ту хоҳиш мекунем, тавалло мекунем, зора мекунем, ки ҳар чӣ бошадам ин аз ҳосили дастҳои мо буд. Худои меҳрубон, хоҳиши мо бандагонат ин аст, ки ин мушкилот аз болои бандагонат дур бигардон ва Худоё дар ивази ин бар болои ҷамии мардуми рӯи олам, алалхусус ин Тоҷикистони мо, баракоту хайру некиҳота Худои меҳрубон нозил бифармо. Ва Аллоҳи меҳрубон дар ин рӯзҳое ки қабули дуои бандаи муъмин аст, Худоё ин мулкҳои моро ҳамеша хуб, ҳамеша ник, аз ҷамии газандҳо, аз ҷамии офатҳо, аз ҷамии мушкилотҳо Худои меҳрубон нигаҳ бидор ва ҷамии бандагоне ки дар ободии ин ҷумҳурии азизи мо даст доранд, ҳаракат доранд, гуфтугӯҳо доранд, пешниҳодҳо доранд, ниятҳои ник доранд, Худо ҷамъшона дар паноҳи раҳмату исматат нигаҳбон бошед. Бародарони азиз ва гиромӣ, меоем ба сари он суолҳое ки то имрӯз бар ман расид. Пеш аз оне ки ман ин суолҳоро барои шумо ҷавоб гардонам, бисёр барои худам зарур донистам ки як ҳадисеро аз паямбари нозанин хонам ва маъноша ба самъи шумо расонам, то ки иншоаллоҳ касоне аз ин шунидагиҳо баҳра бардора, касоне ки аз ин шунидагиҳо иншоаллоҳ камари ҳиммат банда, то аз мукофоте ки дар ин ҳадиси паямбар омадааст бархурдор гардад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ан ибни Умар разияллоҳу анҳумо анна расулаллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллама қол: алмуслиму ахул муслим ла язлимуҳу вала юслимуҳ ман кана фи ҳоҷати ахиҳ кана Аллоҳу фи ҳоҷатиҳи ва ман фарраҷа ан муслимин курбатан фарраҷа Аллоҳу анҳа биҳа курбатан мин кураби явмал қияма ва ман сатара муслиман сатараҳу Аллоҳу явмал қияма. Муттафақун алайҳ. Бародарони азиз ва гиромӣ, Худои меҳрубон розӣ боша ва раҳмат кунад имом Бухорӣ мона ва имом Муслим мона, ки ин азизои Худо ин ҳадиси бисёр зебову нозанинеро ки дар дохилаш чӣ қадар маъноҳо, чӣ қадар далолатҳои зебо, ки то гӯше дар кор ки инҳоро гӯш кунаду тавфиқе дар кор ки ба ин ҳадиси паямбари нозанин амал кунад. Бачаи ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу меорад, мегӯяд ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: алмуслим ахул муслим. Мусалмон, бародарони азиз, бародари мусалмон ҳаст, новобаста аз минтақаҳошон, новобаста аз ҷои зисташон, новобаста аз рангу новобаста аз маҳалҳошону бародари якдигар ҳастанд. Бародарони азиз, шумо донед ки ҳақиқатан вақте ки мегӯем мусалмон бародари мусалмон ҳаст, ин бисёр як маънои баландеро дар бар мегирад, ки мусалмон бародари мусалмон ҳаст. Маънои бародарӣ яъне дар паҳлӯи якдигар истодан, дасти якдигарро гирифтан, дар ҳаққи якдигар ҳамеша ғамхор будан, пуштибонӣ аз якдигар кардан, иро мегӯянд маънои бародарӣ. Дар давоми ҳадис гӯш меандозем: ла язлиму вала юслиму. Вақте ки шумо бо якдигар бародар бошед, ҳеҷ гоҳ дар ҳаққи якдигар зулм накунед, ҳеҷ вақт якдигарро таҳқир накунед, ҳеҷ вақт якдигарро дар душманҳо таслим насозед. Ман кана фи ҳоҷати ахиҳ кана Аллоҳу фи ҳоҷатиҳи. Паямбари нозанин гуфт: агар кадоме аз мусалмон ҳоҷати як мусалмони дигарро бароварда мекунад, бин, вақте ниёзи ӯра, ҳоҷати ӯра, зарурати ӯра вақте бароварда мекунад, Алло чӣ мегӯяд? Кана Аллоҳу фи ҳоҷатиҳи. Худо мегӯяд: ман дар баровардани ҳоҷати ту тайёр ҳастам. Яъне агар ту ҳоҷатбарори бандагони ман бошӣ, агар ту даст ба ёрдами бандагони ман дароз кунӣ, Аллоҳ мегӯяд ки ҳоҷатҳои тура ман худу мебарорам. Дасти кӯмаку дасти ҳар чизе ки бошад, хоҳише ки ту дорӣ, Аллоҳ мегӯяд ман ба сӯи ту дастма дароз мекунам. Дар давоми ҳадис мехонем: ва ман фарраҷа ан муслимин курбатан фарраҷа аллоҳу анҳу биҳа курбатан мин кураби явмал қияма. Мега ҳаргоҳе ки агар дар як мушкилоте, дар як сахтие бародарои шумо мубтало шудану шумо ҳамон ҳолате ки онҳо мубталои ин мушкилот шуданд, шумо ин барои рафъ кардан, барои дафъ кардан ин мушкилот вақте ки камари ҳиммат мебанден, вақте ки ин ҳолата аз бародартон дур мегардонен, Худованд мегӯяд ман мушкилотҳое ки дар рӯзи қиёмат ҳаст, сахтиҳое ки дар рӯзи қиёмат ҳаст, ки азизони Худо мегуфтанд қиёмат бениҳоят рӯзи сахт аст, зибими ӯ фалакҳо лахт лахт аст, қади найза фарояд қурси хуршед, биҷӯшад мағзи сарҳо ларза чун бед. Он рӯзе ҳаст ки ба ҷуз Аллоҳи меҳрубон дигар мо ҳеҷ паноҳгоҳе надорем. Худо мегӯяд ҳар касе дар дунё мушкилоти якдигарро вақте ки бартараф мекунанд, ман мушкилотҳои рӯзи қиёматата аз байн мебарам. Яъне ту нафаре мешавӣ ки дар қиёмат дигар мушкилот надорӣ. Дар давоми ҳадис паямбар гуфтанд: ман сатара муслиман сатараҳу ллоҳу явмал қияма. Агар кадом мусалмоне айби як бародари мусалмонашро мепӯшонад, Аллоҳи меҳрубон гуфт ҳар айбе ки дар ту ҳаст, ҳар хиҷолате ки ту дар дунё, ҳар шармандагие ки дар дунё кардӣ, ҳамаи инҳоро ман рӯзи қиёмат сатр мекунам, ҳамаи инҳоро ман рӯзи қиёмат мепӯшонам. Яъне дар чашми халоиқ ин шармандагиҳову ин хатоҳову ин лағжишҳои тура ҳеҷ гоҳ дар чашми мардум нишон наметун. Бародарони азиз ва гиромӣ, иншоалло ман фикр мекунам ки он чи дар дохили ин ҳадис гуфта шуда буд, ман барои шумо бо як тариқи сода, ба як тариқи фаҳмо иншоалло ба гӯши ҳар кадоми шумо расонидам. Бародарони азиз ва гиромӣ, Худо раҳмат кунад азизони моро мегуфтанд: хоҳӣ чу халил каъба бунёд кунӣ, онро ба намозу рӯза обод кунӣ, рӯзе 2000 банда озод кунӣ, зон беҳ набувад ки хотире шод кунӣ. Бародарони азиз, бубинед ҳеҷ амалҳое ки дар ибтидо баён мекунад шоир, ҳеҷ кадоми ин ба дилера ба даст гирифтан, дилера хурсанд кардан, бародарои азиз, дар савоб баробар шидан метавонад. Аз ин лиҳоз шумо ҳаракат кунем бародарони азиз, ки аз ин савоб худотона дур нагардонед. Ҳамеша бо бародарои мусалмонҳотон меҳр варзен, муҳаббат кунед, якдигарҳошона даст якдигарҳотона гирен. Ман дар барномаҳои интернет нигаҳ кардам, бародарои азиз, аз барномаҳои ахборҳое ки аз Русия садо медоданд, аз Тоҷикистони мо, аз мардуми тоҷики мо таъриф карданд. Ҳамон баррандаҳое ки ахборҳои урусиро мебаранд, онҳо таъриф карданд, ки мо дар дастгирии мардуми тоҷик дар тоҷик ё дар ғайри дигар миллатҳо, ҳатто русҳоро ман дидам ки шумо ёрдам мекунед, ки ин кори шумо беҳтарини кор аст. Ҳатто барандаҳои ҳамон гӯем ахборҳои урусӣ аз шумо таъриф карданд, ки ин мардум, ин миллат ҳақиқатан мақсад дар хайр кардан, дар сарф кардан бисёр мардуми бағайрат будааст. Хуш ба ҳолтон бародарони азиз, ки вақте ки иншоаллоҳ шумо ки дар пеши Худо ки иззат дорен, дар пеши Худо ки иншоаллоҳ мартаба ва мақом дорен, дар забони мисол махлуқошам шуморо мақсад ба хубиву ба некӣ ёд мекунанд. Аллоҳи меҳрубон тавфиқотона зиёд кунаду Аллоҳи меҳрубон дар паноҳи раҳматаш ҳаматона нигаҳбон бошаду ва имрӯзҳо ҳақиқатан рӯзи дастгирӣ ҳаст. Рӯзе ҳаст, бародарои азиз, ки иншоаллоҳ аз Худо умед аст, ин рӯзҳо мегзарад, вале шумо бисёр як аҷру подоши бузургеро ба даст меоред. Ва ҳамеша як дуое ки ҳамон бародар дар ҳаққи ту мекунад, Худо хоҳад ҷои ин ҳазори сарф мекунӣ ба садҳо, ба ҳазорҳо иншоаллоҳ баробар мешавад. Ҳам аз моли дунё, ҳам аз аҷр, ҳам аз мағфирати гуноҳ, аз ҳама ҷиҳат ту иншоаллоҳ бурд мекунӣ. Меоем ба сари суолҳо. Бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯяд ки касе ки дар дасташ номи Аллоҳро менависад чӣ ҳукм дорад? Оё ин ҷоиз аст? Бародарои азиз ва гиромӣ, нависондан новобаста хо номи Аллоҳро менависад, хо номи худша менависад, хо номи падарша менависад, хо номи модарша менависад, фарқе надорад. Ҳамин навиштаҷот дар ҳамин баданҳои мо ва шумо, бародарони азиз, ҳеҷ гоҳ ҷоизам нест, дурустам нест. Ҳатто дар ҳадис хондум ки 4 нафара паямбари нозанин гуфт аз раҳмати Худо дур аст. Якеш ҳамон касе аст ки навиштаҷот дар баданаш дорад. Барои ҳамин ин бо хеле гуноҳи калоне ҳаст ки вақте мо агар номи Аллоҳро дар даст мо нависем ё дар ягон бадан мо нависем, мо бубинен ҳатто дар телефонҳо савол мекунанд ки дар экранаш сурати Аллоҳ ҳаст, мегӯем бо ӯ ҳоҷатхона дар омадан иҷозат нест. Вақте ки ту дар худи баданат ин Аллоҳ ё Муҳаммад, инҳо вақте ки китобат мешаванд, ту ҳар гоҳе ки халоҷо медароӣ, дар ҳар як қадам, дар ҳар як дохил шуданат ту пеши Худованд гунаҳгор мешавӣ. Имрӯз агар имконаш бошад, касе навиштаҷот дошта бошад, баъзе мегӯяд ҳам хеле баромадааст, дорувое баромадааст ки аз болош мемоланд, ҳамон ҳарфҳо ҳама нобуд мешавад. Агар имконаш бошад ки ҳараҷ набошад, бо ягон зараре ба ҷисми шумо наорад, мақсад онҳоро аз пӯстотон дур кунед. Ва агар нашаваду ягон зиёне меовардагӣ бошад, ин ҳолата бародар азиз барои ин гуноҳи кардагитон тавба кунед. Ҳеҷ гоҳ ҳар чизеро ки бин, бародарои азиз, Худованд ҳамин хел моро зебо офаридааст ки дигар ҳоҷат ба тағйир додан дар ҳамин узвҳои мо ва шумо нест. Ҳеҷ гоҳ ман мебинам бисёре аз мисол нафарҳоеро ки дар нохунҳошон, дар дандонҳошон, дар мӯйҳои сарҳошон, дар чашмҳошон ҳар хел тағйиротҳо медароранд. Алалхусус хоҳарои мо ба ин баданҳои бисёр зебое ки шумо доред раҳм кунед. Бисёре аз ҳамин барномаҳоро тамошо кунед, олӣ ҳамон касое ки мақсад дар ҷисмҳошон чизҳои иловагӣ карданд, хоб то ҳатто пешҳои барошонда мебинед ки чизҳои иловагӣ васл карданд, ҳамаи онҳо бо бисёр бемориҳои вазнине мубтало шуданд. Иншоаллоҳ дар шумо зебогитон, хо додарои азиз, хо хоҳарои азиз, ахлоқи зеботон, ниятҳои нектон, суханҳои хубтон, ин барои шумо зебогӣ аст. Ин зебогӣ нест ки мо он чизҳоеро ки зиёдатиянд дар узвҳомон пайваст кунему баъд зарарҳошонро бубинем. Зарарҳои хеле ва хеле зиёд дорад. Аз ин лиҳоз агар хоҳарои моро бинем, модарои пешмонро бинем, чӣ қадар мақсад пирам ки мешуданд, ҳеҷ гоҳ зебогишон аз чеҳраҳошон, аз дастҳошон дур набуд, барое ки аз химияҳои имрӯза истифода намекарданд. Ҳамзамон бародарои азиз, шумо ҳам аз ин навиштаҷотҳое ки ҳастанд ҳеҷ гоҳ истифода накунед ки ҳатман ино дар пӯстҳои шумо, дар узвҳои шумо ягон зарару ягон зиёнеро меорад. Вале ба ҳар ҳолам ки бошад, шариат манъ мекунад аз навиштаҷоте ки дар пӯстҳомон мо менависем. Саволи дигаре ки ҳаст, бобои Ҳоҷи Мирзо, оё зани ҳомиладоре ки кӯдак ҳомиладор ё ки кӯдак шир медиҳад рӯза мегирад ё на? Ман дар ҷавобҳои пештар дар ин масъала бо хеле рӯшанӣ андохта будам. Хоҳарои азиз, модарои азиз, ҳар зане ки агар дар ҳолати ҳомиладорӣ қарор дорем ва бисёре аз занҳое ки бар ман занг мезананд, ки дар ҳолати ҳомиладорӣ хурдагиҳошона пас мегардонанд ё хулас ҳамеша дилшурокӣ доранд, агар вақте ки рӯзадор бошӣ, ин чизҳо ки барои ту диққат меорад ва ҳамеша албатта ба рӯзаи ту зиён дорад. Зин лиҳоз шариат барои шумо модаро ва хоҳарое ки дар ҳолати ҳомиладориен иҷозат додааст, ки шумо рӯзаҳотонро бихӯред, рӯзаҳотонро бихӯред ва аз ҳамин ҳолат ки шумо агар берун шуден, иншоаллоҳ кадом вақте ки бошад, ин рӯзаҳоро дар як рӯзаш як рӯз қазо бигиред. Ҳамчун модарое ки албатта шир метиҳанд, инҳоро ҳам ман гуфта будум, ки яъне дар ҳолати шир додан ки гуфтем, аксаран ҳамин шир аз ҳисоби хӯрдан пайдо мешавад. Вақте шумо ки рӯза мегиред, ҳамун шир ки агар наомад, кӯдакотон бо гурусна мемонанд. Худои меҳрубон ҳамира, шариати мо ҳамира ба назар гирифтааст, ки барои шумо иҷозат доданд. Вақте ки агар аз ин ҳолат шумо берун шуден, баъдан қазоӣ гиред. Агар модарое бошанд, ки кӯдакҳоро мақсад бо тариқи ширҳои магазинӣ калон мекунанд, хай, барои инҳош иҷозате ки рӯза доранд, инаш ҳичи боке надорад. Вале модарое ки агар шир медоданшона ҳисоби ғизо бошад, шумо дар шариат иҷозат додааст, ки шумо мақсад ана рӯзаотонро бихӯред, яъне ҳеҷ боке надорад. Дигар суоле ки инҷо омадааст: бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯед, ки зани ҳоиза дар шаби қадр бояд чӣ кор кунад? Савобаш мерасад ё намерасад? Албатта, модарову бародарои азиз, шаби қадр ки яке аз рӯзҳои беҳтарини ин моҳи Рамазон ҳаст, ки шаби ира шабзиндадорӣ кардан баробар аст ба 83 сол зиёдтар аз ибодат, аз 1000 моҳ, ҳатто гӯем нузули малоикаҳо, ҳатто ҳазрати Ҷабраил, ки дар ин шаб ба мувофиқи ояти Қуръон, ки дар сураи Қадр меояд, ба замин поён мешавад. Хулас, бисёр шаби босавобе ҳаст. Вале модарову хоҳарое ки ҳатто дар ҳолати ҳамун ҳайзам ки бошанд, шумо ба субҳоналлоҳ, ба алҳамдулиллоҳ, ба Аллоҳу акбар гуфтан гунаҳгор намешавед. Фақат зани ҳоиза наметавонад, ки мақсад Қуръонро дар даст бигирад ё наметавонад, ки аз оятҳои Қуръон чизе хонад, лекин аз зикрҳое ки ҳаст, шумо агар истифода барин, ҳичи боке надорад. Иҷозат аст, ки мақсад шумо ана аз тасбеҳот истифода барем. Бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯед, ки ба шахси бенамоз закот додан ҷоиз аст ё на? Албатта, шахси бенамоз вақте ки мо мегӯем, шумо бародарони азиз, як чиза фаромӯш накунед, ки дар эътиқоди аҳли суннати валҷамоа одами бенамоза аз дин берун ё кофир намегӯянд. Яъне шумо ҳеҷ вақт дар ақидамон ира ҷой накунем, ки одами бенамоз одами бединай. Не, одами бенамоз Аллоҳро агар шиноса, паямбара шиноса, вале бинед, ақидаи аҳли суннат бар ҳаминае, ки вай ба хотири нахондани намоз гунаҳгорай, яъне куфрони неъмат кардагиай, лекин вай мусалмонай, бародар азиз, вай муъмин аст. Зин лиҳоз барои ӯ додани закотай, додани садақаи фитрай, хоб, ҳамаи инҳо албатта ба албат барои ӯ дурусту ҷоиз аст. Агар шумо барои ин кас мақсад аз нафрате ки дар дилтон дар нисбати инҳо доред, ин хайр надорад, балки бо инҳо, бародар, бисёр агар дилмон сӯзад, мо инҳоро мақсад аз имкониятҳои доштагимон бархурдоршон мекунему даъватшон мекунем, ки то намозошона хонанд, то Худоро ибодат кунанд. Иншоаллоҳ, ба ин далолатҳову ба ин дастгириҳои мо, Худо хоҳад, ӯ бо майли ба намозам пайдо мекунад. Ва ихлоси ба намозам пайдо мекунад. Худои меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Ман иншоалло бо як қисмат саволҳое ки боз дар пеш дорум, боз барои шумо иншоалло иноша ҷавоб мегардонам. Ва чӣ гунае ки дар ибтидо ман дуо кардум, бозам аз Худои меҳрубон хоҳон мевастам, ки Худои меҳрубон ҳар як таманниёту мақсудҳое ки кардум, бо фазли карамат ҳосил бигардонам. Ва дар охир Худо ҳамаи шуморо дар паноҳи раҳматаш нигаҳбон бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони азиз, сабтҳои нави Ҳоҷи Мирзоро ҳар рӯзи сешанбе ва ҷумъа метавонед аз канали Нур ТВ тамошо кунед. Ссылкаи канал дар описанияи видео. Даромада обуна шавед ва интизори видеоҳои нав ба нави устод Ҳоҷи Мирзо бошед.